Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо беҳтарин либосҳои баҳорона, ҳам двойка, ҳам штапело бо нархи дастрас. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок қарор дорем. Анами здание Хилокский, центри Хилокский, духтаро, круганда мо, анамин дукони мо. Анамин дута дари выхода мо ҳай, кухня медароед, ҳамин дар медароед. Анамин мо байнанда мо, духтаро. Мана худаш плакат задагӣ. Анамин территория мо туғри остановка. Мана ин параям туғри остановка, духтаро. Анами круг, круги Хилокский рынок. Нигоҳ кунед, плакати калони Хилокский рынок задагӣ. Анами круг ва як тараф ки бозори калон ба медароед. Мана ҳаминҷа ҳамто круг ки гашта медароед пеши мо. Агар остановка бид, автобус ки мана ҳамин пара ки мегузаред, мана пешехода ҳаминҷа ки мегузаред, мана ҳамин здания мо, яъне қарор дорем, яъне дукончаи мо дари выход. Овардем штапелои беҳтарин, духтаро, аз 46 то 52 размераш, 1000 рубли, 44 гиранам мешавад, барои ки инҳо як размери бояд калон гиред. Лекин кушода ки хушро духтагӣ. Штапелош беҳад мулоимаки нағз, беҳад салқин, сабук, хеле пуговицашай, бо дохилаш хеле тасмачашай, хоҳед остинакотона мана бармезанед. Пешакошам хеле посадка карда духтагӣ, ба ҳузур хеле пешотона пафта меистад. Барои занҳои ширмидодагиам беҳад нағз. Канаша пеш нигоҳ кунед, чӣ хел мулоимаки приятный, нағз, сабукак рӯи хонаба хеле мобайнашу борик духтагӣ нест, свободно пафтагӣ, хушрӯ. Нигоҳ кунед, расцветкаш хеле ҳамин штапели гулмайда, агар вайкаргӣ бошед, ягон бор амода намемонад. Беҳад гулмайда штапел хушрӯ. Мана бо инҷо ҳаст айнамудоз аз 46 то 52 инҳоям. Инаш мобайнаш хеле канабчашай. Канабакаша хоҳед калон кунед, майда мекунед. Каноша пеш нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯ. Пешашам хел жемчуг, замок, хел сохту намуду духташ. Инашам беҳад фасонаки хушрӯ, нигоҳ кунед. Штапелош беҳтарин, духтаро. Штапелои тунуки хел ба дам метофтагӣ ё тунукое ки якбор обанда шуда безеб мешудагӣ не, ҳамаш сифаташ нағз. Вақте ки моям бор мегирем, ҳамаша аввал мепурсем, мебинем, баъд харидорӣ мекунем, ки барои ки як касе ки амо харидорӣ кунад, ба ҳузур пӯшад. Анамин материалҳо, анамин намуду сохту духташ, духтаро, 1000 рубл, нархи беҳтарин. Инҷа баъз двоечка 1000 рубли, духтаро, аз 46 то 54-аю, неки маломерка, духтаро, ду размери маломерка, 54-аш 50 ба меравад, ду размери ба ҳузур маломерка. Барое ки ман инҷанда аллакай анча боз фурӯхтосиям, аку фурсат шуд ки видео кунам. Духтаро инҷа гирифтан, мағоза барои панҷом паштагиҳо 54 гирифтан, свободно пафтаги хушрӯ истод. Барои ҳамин ду размер натарсида калонаша гирифтам, гиред. 42-м паштагиҳо 46 мегиранд, 44-м паштагиҳо 48, 50, анам хел, духтаро. Хай, размери аниқтан мегӯед, ман барои шумо ёфта мепурсанам. Ткань Сингапур, духтаро, ткань Сингапур, беҳтарин ткань, аз зону поён меистад. Инҳо барое ки қадаш баланд, манекено ҳама то зонуи намесост, неки инҳо ҳамаш 100% аз зону поён меистад. Барои духтарчаҳоям нағз, барои рӯи хонупоштӣ, барои кӯчапошӣ, барои, масалан, занҳое ки ҳавлинда зиндагӣ мекунанд, кору бор, огород, беҳад сабук. Ваҳошам брюкошам кушод дакаки хушрӯ духтагӣ. Нигоҳ кунед, разрезошам на он қадар калон. Инҷааш барои фасони, духтаро, ин грудь боло болонда меистад, хел ягон ҷо шумои наметовад. Остинаш ки мана нигоҳ кунед, куҷо ба меистад, хел боло ба хел фасони хушрӯ. Метавонед ленточка бандед, метавонед хел ба ҳузур пошед. Нигоҳ кунед, чӣ қадр духту намудааш хушрӯ, сабукак. Ин бо мана туфлики поштагӣ бо қадаин 1,70, духтаро, аз ону поён ба ҳузур аз ону поён меистад. Барое ки ман аллакай чӣ қадр фурӯхтам ҳамин мағоза, духтаро, пошта дида гирифтиян, худо 1,50 бо дарозтар меистад. Инҷа ба ҳаст штапелча барои духтарчаҳо овардем, духтаро, марҳамат кунед. Размерош аз 42 то 50 меравад. Хай, на танҳо барои духтарча, барои занҳо, барои хеле ҳозира келинчикҳоям ҳамашон харобаки майдиякҳо бисёр. Марҳамат кунед, штапелчаҳои беҳтарин, тканаш 100%, ягон чи намешавад. Тканои ин хел штапелҳои бесифат не. Мана нигоҳ кунед, пеш нигоҳ кунед, ки чӣ хел штапелҳо, 1300 рубли қати брюкаш, духтаро. Се хелам хел атласо моҳай, намудаш атлас наказ, инҳо штапел, инҳош барои мана нигоҳ кунед, размерош ҳамин 46, инҳоя маломерка, 46 то 54 меравад, неки ман навистагӣ то 50, барое ки размерро ду размери калон мегиред. То 50-и тозая мерад инҳо, то 50-и тозая мерад. Яъне нагиз размера то 54 ҳаст барои фурӯш. Ин барои духтарчаҳоям наст, барои духтарчаҳои майдаям, нагиз духтарчаҳо, барое ки ёшона. Бисёр бисёр охирон вақт савол мешавад: барои чӣ фақат шумо барои калонон биёред, барои чӣ барои духтарчаҳонам биёред? Духтарои мо аллакай қадрас шуданд, масалан, панҷум хон, шашум хон, ҳафтум хон, ва моям мехоҳем пеши, масалан, оиланда духтарчаҳо куртакҳои дароз пӯшад, саршонро румол кунад. Барои ҳамин шумо, илтимос, либосакҳо биёред, ки барои духтарчаҳои мо ҳам мувофиқ шавад, гуфта бисёр савол мешавад. Барои ҳамин овардам барои духтаракҳои ёшам. Нигоҳ кунед, штапельча беҳад фасон, тканаш беҳтарин, духтаро, тканаш 100%, барои ки штапели хушрӯ. Пеш нигоҳ кунед, штапелакҳое ки тунуки, беҷону беқувват не, ҳама штапелакҳои хушрӯ. Духташам свободначе, хушрӯе, ки парпарак дорад, барои ёшо. Нигоҳ кунед, мана қади 1,70 ба чӣ хаштагӣ штапель, чисто штапели тоза, духтаро. Инҳо пешош бо нигин дорак. Марҳамат, одаме ки дар шаҳри Новосибирскаян омада, метавонад пеш дида пошта харидорӣ кунанд. Анме се расцветка, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, духтаро. Духтаро, ки ами гирду бели монда кор мекунанд, бисёртар яъне мебиён, гирифта поштан. Рости, беҳад сабукаки хушрӯ. Наш парпарак доракҳои нигоҳ кунед, бо чӣ хел свободно барои ваҳо. Инаш боша штапело, брюкаш кушоди калон, клёш мегӯяд. Инам барои ҳозир модда, ҳамин клёши калон калони хушрӯ, то зонуи меистад, барое ки брюкҳои кушоди клёшба дароз тамоман намебиёд. Барои ҳамин брюкош калони хушрӯи, ҳам аз 42 то 50 мерад, 1300 рубли. Штапелоша нигоҳ кунед, дона дона гулакош зинда зинда, хушрӯ. Ами се расцветкашай, брюкаш кушоди калони хушрӯ, ами штапелако. Либосҳои сабр, шаш намуд расцветка, новинка омад, 1500 рубли, духтаро. Размеро стандарт аз 44 то 50 мерад. Беҳад инҳоям сабукакӣ наст, духтаро, ки гирифтан чанд бораҳо, масалан, дугонашон пурсид, яъне суроғ мекунанд ё гуфтанд: мо либоси сабр гирифтим, апа, маъқул шуд, якти дига дига цветаи заказ мекунам. Беҳад бисёр шуд. Мана бо получать кардем, духтаро, нархи беҳтарин, 1500 рубл, двойки хушрӯ. Мана аллакай ҳама медонад, ки ман чӣ хел нарху наво мефурӯшам. Беҳтарин нарх, духтаро, 1500 рубли двойкачаҳо. Инҳои мо дуҳазориам фурӯхтагӣ вай соло буд. Имсол ҳаракат мекунам, ки барои шумо бо нархи дастрас, яъне чиз биёрам. Духтаре ки либос танаш бикардаги, қадаш 1,70. Ҳамин духтаро, ҳамин вақти либосгиринда аҳамият дид барои қадаш, барое ки бисёр занҳои мо қади 1,70, 75 кам. Основной занакҳои мо 55, 60, 65. Мана бо айн намудакаш овардем, духтара. Инҳошам 1500 рубли карем. Инҳоям нав омад, ябо получать кардем, духтара. Магазинанда фурӯхта, аллакай адо кардем, сабаби ки камтар вақтам набуд, видео кор натонистам. Мана имрӯз бо получать кардем мо ҳамин новинкаҳо, 1500 рубли, нархи беҳтарин, духтаро. Беҳад зебанда ҳамин либос. Духтаро, ки омада гирифтам, ҳо камтар қиматтар буд аввалои гирифтагиҳомо. Ҳозир мана бо нархи арзон кардем, 1800 рубли мағозанда фурӯхтем. Аз сабаби ки мо нархи камтар қимат гирифта будем, мана бо бисёртар гирифтем, бо нархи дастрас барои шумо, 1500 рубли. Тани моделба нигоҳ кунед, чӣ қадр аз ону поён дарозакак, ба ҳузур ҳама ҷо то маҳкам, разрезош калон не, ба ҳузур мепошед, духтаро. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, духтаро, скриншот кунед, партои номерои имо, ватсаби ман рӯи экран. Ба доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад, тариқи Почти Россия равон мекунем. Аллакай бисёр бисёр духтаро мана медонанд. Рӯмолакҳои новинкаям беҳад бисёр омадага, иншоалло видео мекунем. Баҳорона рӯмолакҳои фасон, рӯмоло, шарфҳои Дубай бисёр омадагӣ, бо иншоаллоҳ видео мекунем. Касоне ки ба мана либосако дар кор, яъне чӣ қадр вақт буд, бовар кунед, мана духтаро, ки видео поида шуда будам, марҳамат кунед. Ҳар рӯзоям менависанд: апа, сурат партоед, чӯба давно либосҳои баҳорона видео накардед, чӯба шумо гум, чӯба видео накунед, не ки мо ба партоед, мо заказ кунем. Марҳамат кунед, мана видеошо пурра партофтам. Ҳамин либосако выбор кунед, кадоме шумо писанд, нависед размератона. Мана доставка куҷо ба отправка мекунем, тариқи Почти Россия. Ҳама нами расцветка, ки рӯи экран мебинед, наличии ҳаст, духтаро. Панҷ намуд ҳамин расцветка мо ҳаст барои фурӯш. Инҷа ба ҳаст бо ҳамин либосако, духтаро. Мана инҳо бошад Сингапур ткань, 1500 рубли. Адидас ки ҳамин Сингапур, 1500 рубли, духтаро. Размерош 44 то 50 мерад. Мана инҳош бошад тройка, духтаро. Тройкаҳое ки мо ина худомо дӯзондем, духтаро. Пешаш мехоҳед сабр, футболкаш сабр, духтаро. Размерош стандарт 44 то 50 мерад инҳоям. Ина мо накин худомо дӯзонем, қадиша дарозак кара, нигоҳ кунед, аз ону поён кара. Барои шумо мехоҳед гуна тройкаҳо дӯзонем, иншоалло, бо яъне дига цветошам мешавад. Ҳамин сохту намудаш беҳад сабук, пеши вай тканаш первый сорт, ҳамин Сингапур. Ин штапело бошад 2000 рубли, белмандо, чисто белмандои Турсия, духтаро. Тканаш аҷоибот, сахтакаки хушрӯ. Бисёро омада ҳамина дида гуфтанд, ин материалҳои ғафси хушрӯ, ин чизе бошад. Инҳо тканаш штапел, духтаро, белмандо штапели ғафси хушрӯ. Хушрӯ духтаги, подшиваш аккуратный, духтаро. 2000 рубли, размераш а 50 то 56 мерад. Тани модел ба модел асаби ки харобак буданд, нигоҳ кунед, има калоног истод ки ҳамин тани минанда размери 50-ш, кушоди калон. Адидас 1500 рубли. Штапело размери калон, 52 то 56, кушоди калон духтагӣ, 1000 рубли. Бо инҷо ҳаст ҳамин либосако, 52 то 58, инҳоям 1000 рубли, инҳоям, духтаро. Прадо, ткань Прадо, 1000 рубли. Марҳамат кунед, кадом расцветка шумо ба маъқул, скриншот кунед, партои номерои мо ватсаби манба. Доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск, ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад тариқи Почти Россия, духтаро. Беҳтарин нархҳо, нархҳои дастрас ҳамаш, духтаро. Ки ба кадом расцветка маъқул, партоид ватсапа. Одамо ки дар шаҳри Новосибирск аед, метавонед омада апеш дида, пӯшида, баъд харидорӣ кунед, яъне кадом расцветкаш маъқул, кадом цветаш маъқул. Новосибирск ба ми наздик бошед, адреси мо ба Хилокский рынок 3Б ба наздик бошед, марҳамат кунед, бид, яъне пӯшид, маъқул кунед, баъд яъне харидорӣ кунед. Расцветкаҳои сиёҳш ҳаст наличие. Биёд фасонаки хушрӯ, духтаки, моддаша скромный, чизи изофаш не, пешош замок, духтаро, пешош замок, рабочий замок. Инаш манам куртойкаҳои калон хушрӯ. Пешаш ваяша гирифта мешавад. Бабочки бастагиша. Мобайнаш резинкадор, хеле свободный, хушрӯ. Ҳамин расцветкаҳош ҳаст наличие. Овардем бо костюмчаҳои баҳорпӯшак, аболоҳои курта, аболоҳои либосҳои баҳорона пӯшидан, саҳаро ба масалан шамолак ба зиёд набуд ҳамин расцветкаш мон, духтаро. Драпчи тунукак 2000 рубли, 42 то 48, мана расцветкаҳош аз ону поён ҳамин хушрӯяк, мана тонкий, современный, скромный як духтаги, се намуд расцветкаш мон, духтаро. Панҷ намуд буд, аллакай фурӯхтем. Рости, аллакай дуюм бор мегирам, дуюм бор получать кардаму аввала яъне монда натонистам, барои ки ҳама ғоза фурӯхтам, барои келинчикҳоям гирифтанд, духтаракҳои ёшам гирифтанд, шимои ҷинсики пӯшидан беҳад удобно. Марҳамат, анамин буд имрӯза видео.